дури дӯстон, гуфтам ки ин калима китоба ба охир расем, лекин боз як калима омад ки маро намонд ки ин китоба банд маҳкам кунам. Яъне калимаи харватит. Харватит чия? Билавидин дар шуи лабачини аст. Яъне як доруест ки барои истифода бурдани беморон рӯҳӣ, ҷисмонӣ ва ин аз об истифода меёст. Мо агар бигирем ба чихоз, яъне оби дамя, мегӯянд ку оби дамя, яъне бо об Зардушт чӣ мекардааст? Табобат мекардааст, личини мекардааст мардума ва номи вай харватит ном доштааст. Яъне бинед ки охираш ит, яъне харватат, бахшиш, иҷа ман хатош хондам, харватат, яъне охираш от, яъне ҷамъ, чуноне ки мегӯянд набутот, ҳайвонот, ҳама калимаи арабӣ, яъне ин от айтоҷикӣ будааст, ҷамъи чизҳо қадим. Ва аз куҷо пайдо шуд харв? бародарон, дар кӯҳистони Тоҳистон имрӯз масалан дар ноҳияи Дарвозванҷ баъзе деҳаҳое ҳастанд ки масалан маркази ноҳияи Ванҷ Рохар ном дорад, яъне об. Оби маънош яъне оби, на танҳо об дар инҷо ҳам аст, вале оби фоидаовар, оби муқаддас, оби минералӣ. Ҳатто дар ҳамин ноҳия, агар ман дар ёдам аст, дар кӯдакӣ як оби минералӣ ёфта буданд, боло аз гес, агар касе дар ёдаш боша. Ҳатто дар Дарвоз астаи харв бисёр деҳаҳо ки пасояндашон харв, бич харв ба монанди ино, яъне обҳои, яъне ки аз дар ҳамонҷо дар ҳақиқат мо бояд барем обоша бинӯшем ва мусафидо пурсем ки обош фоидаовар буданд. ва дар анҷоми ин китоб, бародарони азиз, гуфтаниам ки аз гузаштаи мо аз Авесту аз Зардушт, мақсади гуфтани ман на барои зардуштӣ аст. Ман худам ба хости худо алҳамдулилло мусулмон ва мусулмонӣ хай надорад шиа суннӣ, имоми аъзаму имоми ҳамбалу, лекин ба хотире ки имрӯз дидем ки дар ҷаҳони имрӯза масалан Эрон 12 имомара, шиагӣ 12 имомара гирифтагист, Россия православнӣ, христианӣ, насронӣ православниро гирифтагист асоси ҳамон ҳукумати. Мо ҳам имрӯз Тоҳистон, яъне дар мазҳаби имоми аъзам, яъне имоми солидӯст, имоми диндӯст ба дигар динҳо. Ба ҳамин хотир зардуштӣ, вале аз гузаштаи худам фахр мекунам ки онҳо соҳиби ба монанди дигарон, масалан гузаштаи қирғизу қазоқ, онҳо худо осмонро назар доштанд, на балки аз осмон, худи осмон барои онҳо худо буд, барои яҳуд гӯсалапарастӣ худо буд, барои араб санг худо буд, барои мекадамаш кадоми дигар. Вале ман соҳиби худо, соҳиби китоби бузурги Авесто ки то имрӯз 30%-аш, ҳатто мегӯянд ки ин забон вуҷуд надорад, лекин дар ҳақиқат 30% калимаҳои тоҷикӣ ҳамаш дар Авесто ҳастанд. Ман бисёр хурсандам аз гузаштаи худам, вале хай имрӯз мусулмонам. Бошад бародарон, дар омони худо.